ما پاسته دمریم از همی برند روی کارسام مقصد تراکتور به حد خوبان. السلام علیکم برادران عزیز. مرحبا دی دفعه اومدیم با زاود ولونگ. دوام یه هفته دامی شهر میشیم. جز زاود تراکتور اکسکاواتور لوبوچ است. بپشیم کدوم زکات زراد برادران در دوام یک هفته میتونه زکاتون اسپورت. ان شاء الله که خم دامی جایم بعد دست خدم روی میکنم. انا کوز میره مقصد میبینیم طرز دیتیل تیار کردن تراکتور را. زاود اید قسمی براتای در قسم. салом дӯстон, хушхабар ба ҳамаи шумо. касоне ки дар Москва ё ин ки Московская област бошед, шумо хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, марҳамати ширкати бародармон Рустамро тавсия медиҳем ки 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. дӯстони азиз, рақамҳое ки шумо дар экран мебинед, дар WhatsApp-шон нависед, 24 соат дар хизмати мо шумо аст. агар шумо аз 100 кило боло бор дошта бошед, худашон рафта аз дари хонатон гирифта ба тамоми ҷойҳои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед, ширкати бародармон дар хизмати мо шумост. трактори майда мотоблок то мақсад 20-25 кӯй аспи як цилиндрора мекунанд. ин пара уже трактори калон мекунанд, гем многоцилиндровый. Одамое ки бисёр мегиранд, ёда мақсад нехеланда удобнее. агар мақсад хоҳад дар Тоҷикистон хеле магазин куша бисёр гиранд, нархҳои арзон қатӣ метавонам ҳамин завод равон мешунам. Хеле мебинам, хеле упаковка мекунам, онро сабират мекунанд. агар не ки целком рӯйкара мешава. хеле мақсад варианти арзон ай. ҳама қисмот тайёр карагиян, фақат рост мекунед. так ина трактори 504 ҳамин намудо 504 астай, 604, 704 астай. тараф дар мотоблокҳо уже трактори кабиндорои 704, 804 ина 1204 без кабин. тарафта уже ҳар як қисмои трактора на половину тайёр карагиян, дар мисла сабират мекунанд дига уже. доша крылои қафо, баъд мақсад чӣ мегӯянд капоти пеш. завод дастачна калон ай, мақсад заказошон дастачна гуфта гапҳо ҳаст. бо худоро шукр ки моро ба нията дагиртаги мо бо қабул мекунад заказомона. ҳамаш бихадда. ай парои назнахи сар мекунанд уже. чизания капотша мезананд, наи бамперои қафоро мезананд, бамперои пеша мезананд. сам ки баъд байтаб нароз кардан тайёр мекардан мемонанд, ноз ма бо наи парада уже ки капотои пеш ҳар свет, любой цвет, ё чанд намуд стил доранд, пешашон ҳар намуд мешаванд. ҳамаш ҳаст. так фақат балоно. ана баъд як гапи гап бародаро, ҳамин любой ҳамин ма чанд заводо рафтагим, мо видео ма шумо мебинед. балонора бисёр заводо мақсад ай заводи балоно мехаранд. мақсад ҳамин баъд ҳамин моторорам ҳамаи заводо ҳамин хитои заводни мотор аст ай. ҳамора мақсад чӣ мекунанд? анҷа мегиранд, мақсад кабинора уже мебинем тайёр карда мондагиян. Шефуни ҳао. Завшан ҳао, завшан ҳао. 明天能等你们来骑。你们还没有看？明天可以看。这台车吧？对。那3天咱们已经改完了吧？8.320后边是13.6杆吧？对，704。不是，那3台904。904我们已经说好了，这个就是704了。704原来是75016 11.2杆吧？对对对。现在改成8.3杠20 12.4杆吧？对，这个804，哎，704，对对对，904不要换啊，谢谢。904那3台不变了。不要，对这个我们给你。OK。谢谢。так ана ка бародаро мере наи лавбани калони заводай амара проверка мекунанд. ина уже трактора десе бародаро заказожон дастачна ина ҳама тайёр карисиян. ина так ина мақсад моторора мебинем бародаро ки рӯстишона ина ина ҳама 8 спортсан 82 88 спортсо ина майда рост мекунанд. оварда росткара пеш будан мегирам меброранд. росткара меброранд. бо чи айҷа яктарта заказ кунем ҷа мардам 100таи 50таи мақсад дигар заказ мекунанд. хайва ё давлатои худшон чӣ доранд? доша ибардама
Джек Вайто, ина бародаро, мақсад моторошон, моторои то истифода мебаранд. Доушо Вайто дома. Вайто 125 аст. аз ҳама мақсад дами мотори бақувват, мотори туай. Ҳамина мақсад на завод мекунам. Специальный завод аст, ма шумо нишон дидем. Лайдон. Лайдон гон. Чигма? Чигма лайдон аш Вайто. Жиш Вайто. Ага. Лайдон跟外头不一样，对吗？对对对，两个厂，两个厂，都是国企，我们国家的企业。这个是国家，这个国企。Сам кисо трактор, ҳамаш мондаги. Чеҷа мақсад мосто қафо мосто пешо. Так, ана оз мере мебинем. Трактор ҳамаш тадрият тайёр карда мондагианд. Ё трактор уже 12 скорсоан ё ҳамаш. Марҳамат бародаро, трактори навбатии мо волонги 804, мостои калонқатӣ. Ҳамин намудо ҳаст аз 50 қувваи асп то 120 қувваи асп. Так, мебинем балонои қафора. Балонои қафо 18430, пеша мебинем 12420. Бозам вибр карда мешавад любой размера. Противовес ҳар як балонда 45 килои дополнительный. Бакша мебинем дизельный бакш 120 литр. Так, мебинем пеш трактора противовес дорад 4 дона, яъне ки 400 кило дорад, бо дополнительный мешавад добавид карда. Мебинем мостои пешаш, мостои беҳад ва қувватам бародаро, обшем мостои қафо пеш. Так, мотори 4 цилиндра дорад, мебинем як 4 цилиндр ва мотори юто беҳад камрасодам бародаро. Ина мебинем калони трактора 12 ба 12 скорсай. Қафоша мебинем моси тибби гуфта будем, мосои калон ва падёбникошон то 1 тонна веса мебардоранд. Итак, бародарони азиз, навбати дига мерасад ба волонги 804 барои даруни боғо бародаро. Мақсад стили майда бигем. Амхела стили майда. Так, мебинем балонои пеша. Балонои пешандай 7012. Хоб. Қафора мебинем 13616. Ина. Мақсад мости тие. Мостие тракторча мошния ина. Тракторча мошни бада ина. 8 ба 8 скорсаям. Ҳаям 50 литр мебурдай. Ина мотор 4 цилиндра. Так, мебинем ома трактора иҷа. Опа, глуча шай парай бародаро. Маса тарафи поён шидагиай. Ина мотори ютоқатина 804. Если что, бародаро, метавонед ки смело нашудиам обращаться к ним. Марҳамат, трактори волонги 804 без кабин. Ина ҳардаш ҳар волонг 804-ан. Ҳавал мерем моторша мебинем. Моторои дерски мошни доранд. Ина ҳойдави аккумуляторошон. Так, балоно по вкусу 70 литр, танкиш 4 цилиндра, 8 ба 8 скорсо. Дальше мебинем. Даст қафо. Наишам ҳамо 804-ай. Наишам хай мебинем. Бо чиз худа бурда мешавад. Кайсашон гап нест бародаро. Ичи будай. Дидам мумкин запчаст мапчастон. Ягон запчаст мапчасторо ҷа мемонед. Корбор айруи миллион. Короче, корбор дига қасм корки мешавад бародаро. Кадоме ки дар кор шид бародаро, ина волонга 804 по вкусу любой чиз добавить мекунем. Хай зависит аз нақш мекуна бу мақсад. Ина смело мақсад обращаться к ним. Ина заводи волонг. ҳар як тракторам ки ба даста проверка карда равон мекунем, кадоме мо заказ кунам. Трактори навбатии мо волонг 904 яъне 90 қувваи аст, мотори 4 цилиндра. Чиқеле ки медонем, моторои волонг беҳад моторои масалан качсунян ва мостои беҳад ба қувват доранд. Общий вес трактор 3 тонна. Балонои пеша мебинем 9.5 ба 25, балонои қафора мебинем 14.30. Плюс ҳар як балон 50 килои противовес дорад. Баъд ҳар як одам да ина қафора мебинем компрессор установить карда метиҳем ва крилои пеш. Кабина люкс. Кондиционер, печка, музика дорад ва сиднеҳои беҳад удобни дорад. Кадом заказ кунед ватсап да нависад. Тракторое ки мо заказ жабдан проверка кардесем барои равонкунӣ. Кабуд 704 агар кадомеро ки маъқул шид нависед ватсап да. Так, короткая характеристика 704 мегумтон. 704 яъне ки 70 қувваи аст, моторои 4 цилиндраи ба қуввати кам расход доранд ва общий вес трактор 1 тонна 800 килограммай.
8 ба 8 курсай. На балноша бародарро мебинем, на балнора метонем ки бо иваз кунед, агар калон махултон бошад, крилои пеш ва компрессор падарка установид мекунам ва дига оборудованиёи трактора нархҳои арзон қатӣ равон мекунем. Кадоме ки дар хочед WhatsApp-да нависед.